Ассалому алейкум, тамошобинои азиз, подписчикои меҳрубони ма, ҳама каса сӯзен хубен, худованд ҳар куҷое ҳастен, соқу саломат бошен, иди қурбона чӣ хел гузаронден, бинависен. Ман имрӯз дар хизмати шумо, чанд рӯз шуд ки эфир набуд. Ман набудам бигем, дар қишлоқо будам, қати кӯдако ид рафта будам, худо ба шукр идора нағз гузарондем, қурбониҳоро нағз гузарондем. омадем имрӯз як галагап хабарои навай дар компанияи Фаберлик, дар бизнеси мо, дар ҳаёти зиндагии мо. Марҳамат, ҳама каса эфир биёен. Касоне ки эфир медроен, обязательно лайкои хутона дариқ надорен. Лайкои хутона бимонен ки дигаро ай эфири мо огоҳ шаванд. Ждат мекунем камтар духтарако ки ҷамъ шуданд ба иншоаллоҳ сар мекунем ки чӣ навигариҳо шудаи дар кори мо дар ин қароз, чӣ гапа хабаро шид, юбилеи компанияро чӣ хел гузарондем. Обязательно саволотона бинависен, ҷавоб метиҳам. алейкум салом, хуш омаден ҳама каса ба эфири мо. Саломат бошен. Рухшона бону хуш омадӣ. Фараҳноз мама Фатима. Так, бо ки айдаиҷа хуш омаден духтарако, ҳама каса. Эфира дар группотон поделиться кунем, навигарияҳои компанияро гав мезанам, саволу ҷавоб мекунем, суҳбати озод мешавад. Зара Сумая Қурбонова, алейкум салом. Алия Аминова, чи Амирова, салом алейкум. Алейкум салом. Хуш омаден духтарои хушрӯ, ҳама каса ба эфири мо. Ждат мекунем. Ширин мо хуш омадӣ ба эфир. Апай Идигул, алейкум салом. Шаҳноза Бону, алейкум салом. Так, Мария Фотима, хуш омаден. Судай Саид Шозода, алейкум салом. Танзира Холиқова, салом алейкум. Хуш омаден духтаро, ҳама каса ба эфири мо. Имрӯз дар бораи штатив ма дар болои устал мондам, кам ҷум бидестай. Имрӯз дар бораи навигариёи компания гав мезанем ва чӣ гуна ваи мо гузашт. Зебунисо хуш омаден. Так, смс бисёри бачи дестай. ҳазор раҳмати калон Али навистагӣ. Раҳмат, морам шуморо ҳурмат мекунам, эҳтиромтон мекунам. Худо ба шукр, ҳазорон бор шукр барои ҳамаи нуз неъматош, барои подписчикои меҳрубонам. Конференсия дар дараҷаи юбилеи компания дар дараҷаи олӣ гузашт. Видеоҳоша мондам. Шумо диден видеоҳоро. Бениҳоят юбилеи зур гузашт. Ва иди қурбона чӣ хел гузарондем? Иди қурбона мо ҳам гӯспанд киштем, ҳам биз киштем, тақсим кардем. Як рӯз то бега дар хизмати модарҷон будам. Хонаи худораҳмати тағоҳом рафтем, хонаи худораҳмати бибим рафтем, хонаи худораҳмати холам рафтем. Ҳама ҷо дуо фотиҳа кардем, то намози шома гаштем. Баъд омадем бо пагаш шаҳр омадем, баъдам хе омадем, дига ман нарафтам. Рости гап Фотимаро садик бурдум. Ирӯз бо набурдумаш, як рӯз мебарамаш, як рӯз дилам намешава, намедонам чӣ ба. Дилам намешава садикаш барам, агар не беҳтарин садик дамондамаш. Муҳаммад Мустафоро мактаби англисӣ мондум, то рафтан ма бухонан, ёд бигиран. Тоҷикистон бениҳоят гармай, 40 градусай. Хай худо ба шукр уже 2 рӯз пеш ай ид буд. Ҳами 13 июн буд мошин гирифтам. Пиёда нестам ба мошини худам. Бо мошин чӣ хелай хонаи ранги хонаи дигимай. Куҷои брай ҳамаи чизак қатӣ дар даруни мошин, дар багаж ҳамаи чиз меёфӣ дар багажи мошини ман. Одами кӯдакдор чӣ хелай? Ҳама чӣ ҳаст дар мошин. Шумо чӣ хел гузаронда идора? Ки қурбонӣ кард, худованд қурбониҳои ҳамамона ба даргоҳаш қабул бигардона. Худованд то иди қурбони дига ҳамаи моро дар паноҳи исмати худаш нигаҳбон боша. Файзи бараката дар корои ҳамамон бирезона.
хулоса Шакировичи новости бигем, новости хабаре ки дар ҳақиқат мара дар шок гузошт аз компанияи Фаберлик. Инами каталоги саршудагӣ тамошобинон то 2025 дар компанияи Фаберлик пештар буд ҳамин розыгрыше ки кадом званяи наве ки мегирифтӣ компания ягон давлат айшоти худаш роҳӣ мекардак. Ана ҳамура бо барқарор кардан ма беҳад хирсандам, лекин ма да и бигем намедиром, да ҳами розыгрыши компания ма намедиром, барое ки ма директори Россияям. Барои тамоми коргарои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Мексика ҳами розыгрышамон кадоме ки дар ҳами давлатҳо зиндагӣ мекунанд, фақат духтаро. Шумо агар дар Россиярам зиндагӣ кардиста бошед, бояд заказои шумо фақат Тоҷикистон бошад. Фақат Тоҷикистон бор заказ мекунед. Директор набошен, директор мешен, званиятона маҳкам мекунен 8 каталог. Айшоти компанияи Фаберлик шумо Египт тамошо мерен. Оли дар планои ма ҳастай беҳад шаҳри курорт няй, беҳад ҷойҳои оддихи хушрӯ дорад. Айшоти компания бепул шумо Египт меравед. Представляете чанд қадар расходай даоҷа. Шанси беҳтарина айдаснатие. Кадоме гуфтан ай званяш ғалтидагия званяша восстановит кунад, кадоме ки уже директорай старший директор шава, кадоме ки старший директорай серебряный директор шава. Ҳами як звания баланд меброи, закритош мекуни, тамом путёвка Египт бесплатна, марҳамат бира оддих. Барои тамоми халқи, такрор мекунам, халқи ки дар компанияи Фаберлик кор мекунанд, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, хато накунам, Мексика. Барои Россия дохил намешавад, лекин ма ая гӯшаҳа ки ҳами я оиле ки ма чанд бор Египт мерӣ мебиёӣ. Худо ба шукр. Айшоти худам ба қатъи духтарои Тоҷикистон, директорои Тоҷикистон мерам Египт, қатъишон обязательно. Барои ҳамин духтаро ма қатъитонум. Тез кор кунен, званиётона восстановит кунен, званяҳои нав бигирен, ма қатъитон мерам обязательно. Так, видеое ки ҳамин шаб мондагӣ будам, видеои гирья кардагӣ будам, мондагӣ будам, беҳад бисёр пурсидан ки чӣ ба ма гирья кардам, я такая сильная женщина, почему я плачу. Анами қадар сайдае ки меброя қатъи шумо механда, хирсандӣ мекуна, ия фаромӯш накунен ки ҳар як зиндагӣ проблемаи худша дора ва марам бо худои худам розу ниёз мекунам. Он шахсе ки меган оби дида намеразона, вай раҳм надорад. Барои ҳамиқа чӣ хеле ки ман мебарам қатъи шумо механдам, кор мекунам, корма мустаҳкам пеш мебарам, шуморам бояд дар зиндагӣ ҳамихе бошен. Ба ма дар зиндагӣ ма мушкилӣ омадай, гирья када бишинам, кор накунам, пешравӣ намешавад духтарои хушрӯи ма. Бояд ки мо ба қувват бошем ҳама тарафа. Ман нишон додам худма ки шумо фикр накунед ки сайда бепроблемаи ман проблема дорам дар зиндагим, лекин мардонавор иншоалло ҳалаш мекунем, ҳалшам кардем. Барои ҳамиқа барои шумо як мотиватсия мондум да. Барои бисёриётон раҳмат, барои ҳамдардӣ, барои дилбардорӣ, барои суханои беҳтаринтон. бовар кунен, агар инами ман айсарам пула брезам, гап мезананд. Ҳеҷ чирам надошта бошам, я либоси кӯҳнаи дайдагирам пӯшум, гап мезананд. Барои ҳамиқа тамошобинои азизи меҳрубони ма, ба гапи мардум зиндагӣ кардан дар кор нест. Накунен ба гапи мардум зиндагӣ накунен. Ба фикри ақидаи худтон кор кунен. Ҳамин юбилей ки шид дар ҳамин Тоҷикистон, юбилей шид 14 июн, компания 15 сол шуд ки дар Тоҷикистон кору фаъолият мекунад. Ҳавая ҷашн гирифтанд. Хай мо даъватӣ шудем, рафтем. Бовар кунен, ҳеҷ кор надора. Ҳамин рақсу бозӣ шуда, рақс кадан, хирсандӣ кадан. Вай худои ман. Я макияже ки ман дар салон макияж кардам, хай куртаи нав кардам, пӯшидам, рафтам. Ва ту ҳоҷӣ шудӣ, бимр ба амрӯзот қатъи макияжи кардагӣ. Ва ту ҳоҷӣ шудӣ. Ма тамоман аҳамият наметим ин чизда. Баъд дига ҳоҷӣ шудем, гуфта хирсандӣ накунем, зиндагимона пеш набарем. Ман ягон кори бад накардам, ягон
کاری بزیب نکردم که باعثی بزیب شدن حاجیگی ما باشه. برای همین در همین کنفرانس باور کنین هم به همین رد که آدمایی که رنگی ما بدن دمابنشون همه آزادن قطعی شوهراشون. حالی میگه که شوهرای ما رشک میکنن نمیمونه. امی کار در باور کنین شما شوهراتونه خوش رو بفهمونین معنای کار در برتون بگیرین شونه بهترین شوهرای همه شما را پذیرشکه میکنن. همه قطعی شوهراشون رفتیان، همه قطعی شوهراشون رقص بازی دارن، گودککاشون بردیان، خود شوهرش گودککش رقص بازی دارن، خرسندی دارن، میبینی حوست میکنن. ما باشیم تلخ کف و یکی ما را یک کس نبینه لوی کرده ما در یوتیوب تاف یکم چی نگوین. هر یک کس راه خودش داره، باور کنین هر یک کس راه خودش داره. راه خودت انتخاب که اوورینی باش، خیانت نکه، حلال کار که هیچ که در حق یگم کار کده نمیتونه، ابسولوت نه. هیچ که در حق یگم تهمت هم بسته نمیتونه، ابسولوت نه. هیچ کارت کده نمیتونن. ای کاری کدگیشون خودشون پشیمون میشن. برای همین راه خودتون انتخاب کنین و قطعی آدمایتون که دبر شما هستن بشینه میشینن میخزن جانتون در جانشون میمونین، تمامی حسیتون برایشون میبخشین. درباره دوگانه بازی میگم باور نکنین. از سیتواسیون ما دیدین که آدمی که همین قدر باور و مقصد همین قد چیزش داشتون کاری که کرد دشمن دو کار نمیکنه. برای همین هوشیار باشین در زندگی. غیر از پدر و مادر، اپا و خواهر، برادر هیچ که قطعی نزدیک نکنین خودتونه. کارای ها حرمت احترام در درجه اول میسته. حرمت احترام همدیگرتون بدونین، لیکن نزدیک شدن در کار نبوده. ابسولوت نه، تماما نزدیک نشوین. حرمت کنین. من هر یک اون دخترکی که در کماندم کار میکنه ای جان دلم زیاد دوستش میدارم، حرمتش میکنم، در خدمتش همه وقت تیارم. رحمتی کلان برای همه شما، برای سخناتان میندارم. رحمتی کلان. سلامت باشین. خداوند هر کجای هستین شما را نگهبان باشه. رحمتی کلان برای همه شما، برای تبریکاتون. دیلیا تیجی خوش آمدی. دیلافروز برای ماشین گرفتگی تبریک کردین. من رحمت گفتناتون نیستم. هزار رحمتی الله برای همه شما. کسی که در خرسندی یک کس خرسند میشه و خداوند ده وینای و یک خرسند میکنن. انمیه فراموش نکنین. اپا ای کجای حصارین؟ ما ای شهر حصارم. ما ای حصار نیستیم که جان. من در حصار زندگی نمیکنم. پروست خانه اپام در حصاره، خانه اوچم در اون حصاره، مهمانی میرم میام. رحمتی کلان. میندارم. خداوند برای شما بهترین ماشین های دوست می‌داشتتون نصیب گردانه. باور میکنین دخترای تماشابینای عزیز، ما ایا اویلیکم یا ماشین گرفتگیم. کی باور میکنن؟ در کمپانی فبرلیگ اگر ایروی پرایویلا کار کنی میلیونر میشی. فراموش نکنین که شخصی که در یک کمپانی پولی نقص کار میکنه، پولی همو کمپانی را خوردگیه. وقتی که کار میکنی، مثلا هیچ نما در فبرلیگ کار میکنم، شما درباره فبرلیگ میفهمونم. وقتی که ایمی کمپانی یا کمپانی دیگه میری و میگی وای کمپانی بزی بود، این کمپانی زوره بی قطعی کمپانی کار کنه، شما در انمو حالت دروغگویی همو آدم بقپی که وقتی که در دیگه کمپانی کار میکرد تعریف میکرد و دیگه کمپانی رفته ایشا با نه زده سه ایشا یک گفته سه با او کمپانی را تعریف داره، همو مومنت شما بفهمه که او آدم کلمه راست نداره، او دروغگوه. کمپانی که پولش خورد همه را با کار دعوت کرد، با یک کمپانی که رفته حوزی موفق نشده، با همه او کمپانی که پول کار میکرد اوجا را بزه گفته سه اوش تعریف داره. همو حالت بفهمین که اگر او آدم خوب می بود کمپانی که رفت او را با بد نمی گفت. برای امیقا هوشیار باشین. کدام کمپانی که می دروین خوش رو فکر کنین، دربارش بخونین، معلومات بگیرین، با کار بدروین. رحمتی کلان. بیزنس لیدی کدام نویستگی. هزار رحمت. اپا جان نام ماشین تون چیه؟ خوندای سلیاریس گرفتگیم. اپا جان انشالله کنفرانسیا میریم. کنفرانسیامون
6 июн мондагӣ будем. Конференсия мода мутаассифона беҳад одам билет бисёр харид. мо расшоти 300 одама гирифтагӣ будем. Ози 400 одам билет гирифтагӣ, даже зиёд бовар мекунем. зали соли гузаштара ман мехостум ки кохи борбада бигирам, не ки вай кохи борбад барои одамои давлатӣ будай. Одамои давлатӣ дар онҷо ҷамъ омадҳо мегузарондиянд. барои ҳамиқа кохи ҳаята гирифтем. конференсияе ки соли гузашта гузарондем пеши кохи борбарда 7 июн соати 11 гостиница хаят меган, гостиницаи хаятда конференсияи мо баргузор мегардад. билетомона шумо метонен кадометон ки дар командаи ма кор мекунен, наставники директоротонро муроҷиат кунен, билетора ай апаи ма харидорӣ мекунанд. билетомон қимат нест, арзонай. барои директорҳомон 150 сомонӣ мондагем, барои консултант то старший вице-директор 50 сомонӣ. обязательно харидорӣ кунед. барои шумо як университети бепул, непридуманная история мекунем. 8 спикер дорем. дукас биромада дар бораи историяҳомон гап мезанем. аҷоибот мешавад. меҳмонҳомон сюрпризае барои шумо. розыгриш чалаи бриллиантӣ мондагиам. шахсоне ки дар зал мешинанд, мобайншон розыгриш якта чалаи бриллиантӣ мешавад ва як гала наборҳо. ами ман худам зиёда аз 60-70 набор мебарам. мобайни ҳамо одамоне ки дар зал шудагиянд, ҳамада билет ай рӯи рақам дода мешавад. қонуну қоидави ай даҳани дар ба билет мо қабул мекунем, медрорем. кӯзача мекунем, дуруи кӯзача да бигем билетҳоро ҷамъ мекунем. мобайншон розыгриш мешавад барои ана шахсоне ки дар зал шудагиянд, мобайни анаваё розыгриш мешавад. историяи успехи директорои мара мефаҳмед. директорое ки як гала званияҳо доранд, миллионери фаберлик шудагиянд. ай званияи лидерӣ дар рӯи саҳна поздравлят мекунем, табрик мекунем. консултант ва старши консултантҳоро дар ҷои нишастшон номошона гирифта мехезонем, табрикшон мекунем. ҳоли впереди бигем ки қариб 3 ҳафта ҳай шумо метонед дар одам кор кунад, дар як ҳафта директор мешавад. в течение 3 ҳафта шумо запросто метонед ки званияи нав бигирен духтаро. так ура, конференсия мерем. ҳо биёен, ҳама каса конференсия биёен. ай аввал то охир видео кунем, партиян кӯшиш мекунем. ай аввал то охираш видео кунем. апаҷони успед накардам хонданда. салом апа, агар регистратсия набоши, не, фақат барои коргарои фаберлик, барои одамое ки регистратсия шудагӣ нестанд, не, фақат барое ки одамое ки регистратсия шудагиянд. шумо метонед марҳамат ина имрӯз бинависен дар ватсапи ма, регистратсиятон мекунем, кора нишон метиҳем тона. кадоме ки бигем ки то конференсия дар командаи ма регистратсия мешава, лични объемша 50 балл мекуна, билетша ма худам мехарам. именно дар командаи ма регистратсия мешава, 50 балл мекуна лични объемша, билетша ма худам мехарам. конференсия марҳамат биёяд Тоҷикистон. июл гӯянд, июн гуфтама, июл 7 июл. так афсус ки нестам навистиям. ассалому алейкум. алейкум салом. машолло беҳтарин, раҳмати калон, беҳтарин кор. шумо чӣ савдо мекунед? мо ягон чӣ савдо намекунем. мо консултантои ширкати фаберликем. мо просто чизои дар коримона барои худмон харидорӣ мекунем. ранги худмон ҳамо одамое ки чизои дар кориша харидорӣ мекунанд ба кор даъват мекунем. тамом. ина маҳсулотои мо дар пешам. маҳсулотои мо беҳад бисёранд. ҳозир ман ёра распаковка мекунам барои шумо. духиёи гирифтаги ман нишонтон метим. муҳаммад аму бадора биёрай пеши оина. уна витаминчики, которые от фаберлика биёр. ай соати 11 сар мешавад, то соати чанд давом мекунад? то соати 3 ё 4. то соати 3 ё 4 наҷунбон, устало наҷунбон. то соати 3 ё 4 давом мекунад. духии пуртужу чанд сумай? дар ватсапам бинависед, нархша гап мезанам.
куртатона чанд сумда гирифтен? Акмай эфира барои куртам намонда? Куртама чанд сум гирифтам? Апаҷон ҳамун витамин чанд пулай? Дар ватсапам бинависен. Инаи видеое ки ман дина кардам беҳад бисёр пурсидан барои одами ҳомиладор, барои намечи як гала савол шид. Хай хулоса ман общий ҷавоб медиҳам. И антистрессай барои шахсоне ки стресста меғалтанд. Масалан, яки ягон гап хабар мефаҳмӣ ё ки ягон гудаки ягон фалоката ба сар меёра, худо асло наёра. Чӯро оно ҳами ҳаёти зиндагӣ чӣ хела яке стресста меғалтӣ. Сами главни вай дора значоки ҳалол дора. Дидем? Значоки ҳалол дора. Артикул 658-44. Қимат нестай, арзонай. Тиха Фотима. Муҳаммад бита телефон таъмида. Да як рӯз дута капсула мехӯрӣ. Ҳозир ман нишон медиҳам капсулашам. Да як рӯз дута мехӯрӣ. Ина ҳастай. Мада удобняй ами якташа михе мехӯрам. Агар ки шумо капсуларо ҳазм карда натонед, метонед ки ҳуй кунед, ов када хӯред. Да вақти авқотхӯрӣ мехӯрӣ. Одамои ҳомиладор, биғз, ширтеда мумкин нестай. Яъни советую мумкин нестай. Барои ман мехӯрам ами ҳарди ами дастсумкамай паст, яъни дастсумкаи дастимай мехӯрам. На як хони чанд мерам, ягон ҷо мерам местам мехӯрам. Бовар кунед. Инам як чӣ хела як гап хабар мефаҳмӣ, сард вазбин меша, вақта нороҳат ҳис мекунӣ. Вақти ира мехӯрӣ сабук мешӣ. ба чӣ хела одам зиқ шава, ягон проблема дар сарш бия, ховш намебара, ховта барқарор мекуна. Ҳамаи касал айми рӯи нерви чита. Муҳаммад охи ман кор кадестам. Биги ами кӯдакада бита телефонта. Хулоса беҳад фоидаи калон мерасона барои стресс. Аиш барои нервия. Барои и обязательно як курс лечениш як солда як бор мехӯрӣ. Ира ҳар рӯза мехӯрӣ. Ҳозир ман мехӯрдестам. Як солда як бор мехӯрӣ. И барои нервия. Ирам да як рӯз дута мехӯрӣ. Да вақти авқотхӯрӣ якта мехӯрӣ бо якта инга бега желательно. Барои асаб. Асаба ором мекунам. Мо чӣ хеле як кӯдак ҷанг панг шид, саромона дар мегирад, додувоида медроем. Барои асаб беҳтарин чизай. Доставка ҳамаи ҷо дорем. Тариқи Пунк Видачи Фаберлик. Алҳамдулиллоҳ. Доставка ҳамаи ҷо дорем. Тариқи Пунк Видачи Фаберлик. Фақат мо почта кати чӣ ба доставка надорем. Барои ки шумо айнои мо заказ мекунед скидка кати. А почта паспорти моро мепурса. Барои ҳамин Пунк Видачи намепурса. Пунк Видачи қати доставка фарқ надора. Ма дар Тоҷикистонам, дар Россияям. Прямо мо ай даст ба даст не. Ҳами агар ман дар шумо заказ кунам, прямо ай ҳамун завод роӣ мекунанд барои шуморо. Ай хонаи ман роӣ намекунанд. Апаҷон ба чорам бихаранд мешаванд. Ман рости гап ами 4 солаи дар Фаберлик кор мекунам. На да бача савдо кардам, на қати бача гап задам, на дар саволош ҷавоб додам. Ман ҳайрон мешавам барои баъзе мардҳое ки дар ватсапи ман менависанд ки кора бифаҳмонен. Ман мегӯям ки кор барои занҳоай. Ҳамин оилама туғри каданиям. Охир ҳамин оила тамом худаш қати ма гап зана. Охир ҳамин мардаке ки мобайни ду занак даромад, занак камоӣ надора. Ҳамин мардаке ки гапи занака гӯш кард, мобайни 4 занаки даромад, хиёл мекунам ки ӯ мардаки ҳақиқирам нестай. Барои ҳамин бародарои азиз эҳтиромона хоҳиш мекунам. Эфири ма барои занакоай. Барои шумо ҳамин дору дар корай, номерои ма барои занако. Зантон бинависа, ман ҷавоб медиҳам. Фотима, тиха, пожалуйста. Муҳаммад матра чӣ гуфтам? Алейкум салом. Ин таблетка чанд пул ки? Ин таблетка неста, ин капсулаҳа 60 дона дора. Нархша рости гап аз зиёд намедонам. Хай бе нархша ҳозир ай телефонам бинам. Ҳозир мегӯм нархша. Наброр овоз илтимос. Нак Мустафо я работая. Муҳаммада бугу гудака нигоҳ кунад.
100 так не 216 сомонай 26% скидка кати 160 сомон. Муҳаммад матра чӣ гуфтам? Битай телефон таъмида. алейкум салом. Чӣ навистия наметонам хонда. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман дар Қазоқистон мешавад Қазоқистон барои қатимо кор кардан. Саидаҷон барои шумо муваффақият хоҳонем. Раҳмат. салом апасозен. алейкум салом. раҳмат соз. чанд бор менависам мехоҳам кор кунам нависиян ҷавоб наметиҳед. Я аломати савол рӯй кунед ҷавобтон метиҳем. муҳаммад битеша телефонта. Так навистиян ки ман дар фабрли кор мекунам. 1 сол шид кор мекунам. Ягон результат надидам. Команда сохта наметонам. Одам ёфта наметонам. Мехоҳам дар ҳамин савол ҷавоб диҳам. Ман дар 1.5 соли компанияе ки ҳамин компанияи фабрли ки кор кардам, званияи партнёрия маҳкам кардам. Ягон ҷои секретиш нест, ягон ҷои паноҳию ба ҷоиш неста. Чизе ки ман гав мезанам, рӯи рост гав мезанам. уже ман ҳамин роҳа барои худам интихоб кардагиам ва ман ҳеҷ кара маҷбур намекунам ки ман ҳамада маъқул бошам. Агар ман 70% одамота маъқул бошам, 30%-ша маъқул нестам. ҳол оне ки ман барои ваё маъқул нестам, ин проблемаи ваёай. Барои ман ягом на зарар меёра, на зиён меёра, ягом чӣ намеёра ва не обязательно ман барои ваё маъқул бошам ва не обязательно ваё мара тоқатам кунанд. ҳамин марам ҳастай блогерое ки ман да маъқул нестам, лекин ман тамошошон намекунам. ман да маъқул нестам, ман да не интересия. лекин 30% ки ман маъқулшон нестам, ждат мекунанд, видеои маро тамошо мекунанд. И бахилии одама нишон метиҳам. Анака ман да савол ҷавоб метиҳам. вақте ки ман да фабрли кор дуромадагӣ будам, ман як бора видео кардагӣ будам. оиди маҳсулот гав мезадам, видео мекардам, гав мезадам, кор мекардам. духтаракое ки имрӯз дар фабрли кор мекунанд, ягон результат надоранд ва ё на видео мекунанд, на статус мемонанд, ҳатто дар главни ватсапшон ягон сурат неста, сторисам намемонанд. барои чӣ? ваёда мумкин набудай шавҳарои ваё рашк мекарданд. ман шумо да гарантия метиҳам, ми шумо дар боварии шавҳаротон бошен. шавҳари шумо шуморо дар ҳақиқат дӯст бидора, ягон рашк намекунад, тамоман рашк намекунад. зачем рашк кунад ки вай аз занаш боварии комил дорад ва занакҳои шавҳардор дар ҳеҷ қадар кор нестанд. не ман дар ки дар корам? дар ҳеҷ қадар кор нестам. я занаки 3 гудакдор кори худма пеш бурдестам, ҳеҷ қадар ман кордор нест. ҳамон одамое ки ахмақанд, занак феълан ҳамво як гап менависанд. ин бидагия хелиёда аҳамият наметиҳ. вақте ки бахшиш шумо кор медороен, на статус дорен, на сторис дорен, на страничка дорен, на видео мекунен, на гав мезанен, даже голос намекунен, шумо пешравӣ кардан мехоҳен. бай хеле мегане саида ман қати ту кор кардан мехоҳам, ранги ту пул кор кунам, не ки мешавад ки ман дар ютуб видео накунам ки мара қавр машрум мекунад. бахшиш ман ягон кори безеб кардестам дар ютуб, ягон каса ба кори бад даъват кардестам ё ки ман ягон роҳи бад дарафтестам. охи то меҳнат накунӣ, видео накунӣ, результат нишон надиҳӣ, ки трай ки ҷо мешиносанд ки ту горгари фабрли ки то ҳаттора номерои телефонмон иҷозат нест. вақте ки иҷозат нест, хубтарш кор накунен. барои баъзе занҳое ки дар фабрли кор мекунанд, мобайни очаву духтар гапи хабарай ҷангу ҷанҷол мешавад. чӣ гапе ки дар группа шавад, нарезонда начаконда дар шавҳарошон нақл мекунанд. қатъи дугонашон чӣ гав мезананд, мебаранд галасовои дугонашонро пеши шавҳарошонда мемонанд. чӣ проблемаи хонаи очаҳошон доштава, мераванд дар пеши шавҳарошон мемонанд. апаву хайрои меҳрубон туф кунед дар рӯи худтон мезананд. пагаҳ ин зиндагие. як гап хабар мешавад мобайнтон, ҳамун гапҳои худта таъна мекунад дар рӯи худи шавҳарат.
چی با که مردکای شما در پیش شما نقل نمیکنن که قطعی جوراشون کجا میرون، چی کار میکنن، در کجا دم میگیرن. اگر نیمی سیکرتاشون گاو زنن یه روز قطعیشان زندگی نمیکنن. اون چی که هست من حقیقت گاو میزنم. حقیقت تلخی ما گپی حق دارم رویشون ها سایده حقیقت گاو میزنن، بعد بسیاری آدم ها بدش میبینن. گپ نزنین. زچم شما پرابلمای کارتون در شوهراتون گپ میزنین، پرابلمای خونه اوچتون در شوهراتون گپ میزنین. شوهر بگیم بالای ما حق داره، ما باید حرمت احترامش کنیم برای روز قیامتمون. لیکن زچم پرابلمای خونه‌تون در پیش وای گفتن گپ نزنین، با فایده خودتون ای آبتی زندگی خودم میگیرم. چیزی که شود یکم در شوهرم باید بگم که چی گپ شد، چی گپ خبر شد در خانه اوچم، اپم چیکار کرد، فلانیش چیکار کرد، چی گپ شد. در کار نبدای، باور کنین. دم من نمی کارم و میخلای. برای چی شما را نمیمونن شوهراتون که استرنچکوی خودتون پیش برین. ای بی خودتون ای. چی گپ چی کارای نمیشه و دمی یوتیوب بود رو راه راستم هسته. راه هسته که قرائت قرآن، فقط قرائت قرآنیاتیه. درباره قرآن گام میزنن. راهی هسته که فقط مقصد راهی بده. شما راه خودتون انتخاب کنین. یوتیوب یک پلشتکه کلونه راه خودت انتخاب میکنین، در راه راست باشی هیچ کارت کرده نمیتونه. یا پدرکه گیرین یا دلی شوهراتون یا بیان شما چه خلی زنکین. همی ما بگم که خاراکتری زنکوره، امی زنکوره میم بریم ای خدمت در خانه شوهرمون تمامی خدمت میکنیم با تازگی حولی و گوسپند مال کودکای مایده و پخت و پز و مهمونو همه را میکنیم. یا بگه که نه سایده رو تا سیاه کدیستی بگین همه را میکنیم. جوش میایه اینی می قه خطاگی تا میبینن گپت میزنن تا حتی را مشت میبردارن میزنن تا لیکن دلشون میسوزن. بو میرون یا دسته گلی که یا شکلات یا نسکی یا نسکی میارن. واه شوهر مرا دوست میداشته برای مرا نسکی آورد. من برای من خرسندی را همین مردک منورم همین خیلی دیل شوهراتون یا به این پلوی نغز میگیرن ایف برلیک ایا اولیککتون شوهرتون یا رستوران برای یا بخش خش کنین باور کنین مردکای خوبن در برتون میستن. فقط همین مینوسی کورا گپ زدی همین پلگیریتون پناه میکنین، پیشرویتون پناه میکنین، یا گپ خبر شد میبرین گاو میزنین دیلی همون مردک هم میمونونین. دیلوش نیاوین. آنچه که ما همین ای اول مکتب میخوندیم رهبر صنف ما فقط میگفت که آنچه که در صنف میشوه در مکتب میشوه ای دروازه برآمدی در همین مکتب بمونه. آنچه که در خانه‌تون میشوه ای دروازه مکتب که در آمده در همون خانه‌تون بمونه. ما را نمیموندن، ما همین مکتب خوندیم. برای همین قبش ما نمیتونن پیشروی کرده. مرا نگفتن، مرا چی گپای گفتن، نکیم یگم خطاگی من نیفتن. سطرم بستگی کاری خود من پیش بردم. اویدی محصولات همین هر دی همین را مقصد من میخرم استفاده میبرم. هیچ که نمیدونستش. همین را من ویدیو کردم ایدی نه کمش 30 آدم ده من ای همین زکاز روی کدگیم 30 آدم ده. آخی نمی دهنی ما مگزینی ما کار کدستیم. وقتی که ما درباره می گپ نزنم هیچ که نمیدونه که جو خریداریش میکنن. وقتی که خریداری میکنن این برای پیشروی ما کلینت های کمپانی را زیاد کردم تا حتی را ایروی همین گفت که بیا ما اول کار کنم، بیا ما اول کار را یاد بده. برای همین یکم چیزی نودرکاری نیسته. تا آن روزی که شما خب میکنین دهن شما زموکش محکمه خفین مگزین شما زکریته که شما گپ میزنین درباره محصولات فبرلیک، درباره کارتون فعالیتتون مگزین شما هوی میشوه. خواهی نخواهی خریدارت پیدا میشوه، خواهی نخواهی کار طریق تلفن کشید پیشرویش هم طریق تلفن میشوه. همین روز یک کس در یک کمپانی دیگه کار میکنه در گلاونیش همون کمپانی را همین خیلی کلاژ خوش رو ساختگی مونده. مرا چهار نکرد. من داشت میخواستم نشان تیم نوسته که من میخوام در فبرلی کار کنم. گفتم سلام علیکم میبخشین وقتی که شما در دیگه شرکت کار میکنین در فبرلی ممکن نیست کار کردن. تو در ویدیوت ما را با کار دعوت میکنی بود در واتساپ مینویسن این خالی گام میزنی. گفته یا گالا حقارت کرد مرا چهار نکرد. باور میکنین
ин хали одаморам ҳаст, лекин ҳамаи зиндагирам пастию баландӣ дора, корам пастию баландӣ дора. Не обязательно ман ҳамада маҳқул шавам, ҳама бия қатима кор куна. ҳастан одамои мара бад мебинанд, қатим кор намекунанд, неки ҳастан одамои мара нағз мебинанд, қатим кор мекунанд. ҳамаи шумо шоҳиди зиндаед. Командаи ман беҳад алҳамдулиллоҳ командаи калон дорам. Як гала директорҳои муваффақ дорам, беҳтарин директорҳо, беҳтарин шахсҳо қатима кор мекунанд. Чӣ хеле ки ваё мара дӯст медоранд, ман ваёра 10 вайное бо дӯст медорам. ҳамин одами коргара ки дӯст намедорад? Ҳар я наставник барои пешравии командаш ҳамаи корда қодиру нодирай. Амин расходи калоне ки ман кадестам, конференсия ки кадестам, айшоти худам барои тамоми командам кадестам. барои ҳамашон ваъда додагим ки ман барои ҳамаи шумо ҳар сол анхе ҷамъ омад мекунем ки ҳамаи шумо ҷамъ шавем. ман шумоя табрик кунам барои званяҳотон. меҳр дар чашмай бо ай пеш мебинӣ, меҳру муҳаббата дигар хе мешавад. як тайми директормон ба наздикӣ омад, ман аэропорт пешвоз гирифтам шад. баъд ами юбилей компания рафтем, дам ба дам мара қучоқ мекунам, мачак мекунам. Апай Саида мега ман боварим наёмадест ки ман қатъи шумоем, дар пеши шумоем. дар тавом ҳастаем меҳри одамизод. ва дар стакан об тебачам. дар тавом меҳри одамизод зиёда ки ай ҳаяҷонаш ачоқ када мачак кадестай. Ки медона ки чӣ эҳсосот дора ҳама одам? Чӣ хеле не бачамай арсикола. Одамизод чӣ хеле? ҳамин як каса дӯст дори ай ҳаяҷонта уже хита фаромӯш мекунӣ, ҳама одам да часпидан мегирӣ. Шукри худои хеле одамо бисёранд дар командаи ман ки мара ҳурмат мекунанд, дӯст медоранд. даста чи апайда да саволамон ҷавоб диҳем. Кани саволотон? Саида чӣ баъди на гирья доштаен? Хай марам одамам гирья мекунам, марам проблема дорам дар зиндагим. Я бор интересни мешава эфири. Я бора интересни мешава эфири. Да саволот ҷавоб диҳа, бора интереса ҷавоб додестам ку ман ирода ба шумо муваффақият бигузор, коратон омад кунад. Омин. Беҳтарин зани тоҷик. ҳазор раҳмати калон. ҳозир кадом звания ден? Званияи партнёрӣ ҳозир нишонтон метиҳам. Званияи партнёрӣ даем. ошна мехӯри бачам? Ина тамошобино. званияи партнёрӣ даем. ман ҳаҷ рафтагӣ будам, ду каталог ғалт дидам, бо вастанавитш кардам. Апаҷон беҳтарин. Чи дар саволамон ҷавоб диҳен? Инака бинависен. Кай Россия мерен апа? ҳозир номаълум. ҳозир конференсияра гузаронем, ҳозир рафтанӣ нестам. Ассалому алейкум апаҷон, ман кӯдаки ширте дорум, витамин мумкин аст? Не, мумкин нестай. барои одамои ширте ҳомиладор мумкин нестай. телефон чӣ хелай? Чӣ хе нафаҳмидам. Апай Саида созен. ҳазор раҳмати калон. соло шумо созен хубен? ман беҳад шуморо дӯст медорам. раҳмати калон. дар ватсап ҷавоб диҳен. аломати саволро икнен ҷавоб метиҳам. бисёр катагӣ кади нависиян. хай ҳамин одам ки кор кард ба меҳнати ҳалоли худаш ки зиндагӣ кард, ҳам чӣ коре куна мезебаша. Саидаҷон беҳтарин. раҳмати калон. Апаҷон ман старши лидерам будам. шавҳарам гузашт, 4 кӯдакам кати мондум. баъд аз званиям ғалт дидам. худованд шавҳартона раҳмату мағфират кунад. барои шумо сабру тоқат хоҳонем. дар ин ҳолат шумо бояд кортона мустаҳкамтар биқапен. Так, привет. Тут есть русские? Нет, тут все таджики, можете выйти из эфира. Ассаламу алейкум, Анзан апаҷон, ай куҷои ҳисорен? Так. Куртатона аз куҷо апаҷон? Беҳад зебо. Чӣ хеле курта нафаҳмидам. ами куртаи танам обычный паплинай. Паплен. Салом Саида, ҳамсинф созен? Лайло Лоиқова. Куда ватсап бинавис, ҳамсинфм мешиносамад. дар ватсап ҷавоб диҳен ақаллан. Салом алейкум. Алейкум салом. Чӣ беҳад бисёрай? смсм аломати саволро икнен ҷавоб метиҳам. Так. ай Аллоҳ наметарсен, одаморо фиреб мекунен. фаберлик ҳамаш дурӯғай.
хай акл шумо бовар накунед ман чӣ кор кунам охир. Ман ҳамаша доказат кардам, дар видеом ҳастам, ман осмон гап намезанам, ҳама гапҳои ман айрӯи қонуну қоидашай. Так рост апаҷон шумо дар ҳамаи чӣ месеба. Ба худо одамо ҳечи надоранд, катагӣ мекунанд. Ҳамин гавзани маро одамо ба катагӣ қабул мекунанд. Хай проблемае ва ё аёхи ман мегӯм ку ман не обязательно ҳамада маъқул бошам. Ҳами бо маъқул нестам, бо тамошо мекунанд. Охи намира чӣ хел бифаҳмем? 10 бор пурсидам, ҳами витамино ду намудам. Не охи ё яташ антистресса, яташ барои нерви. Иш дигар чизе ва дигар чиз. Так Саидабону баъд аз штан ягон кор накардам. Айзиқӣ ягон кор накарда намешава Мустафа. Инам хелие ки ҳастанд анҳое ки яке масалан на хай қинайо шавҳар айданиё гузаштай ба ҳамин дастипошон дил хунук мешавад, дигар хел мекунанд зиндагӣ дигар маънӣ надорад. Неки это неправильно, кори шумо нодурустай. Ҳам худтона касалӣ мекунед, ҳам кӯдакотона зиқ мекунед. Кор кунед, баҳри дилтон ҳуй мешавад. Иншоалло поёни шаби сиёҳ сафед аст. Бо худованд мушкилитон осон мекунад, баракати кортона меёбед. чӣ кор кунем? Зиндагӣ агар он чизе ки мо бихоҳем ҳамон шавад, ҳаёт бемаънӣ мешавад. Худованд худаш марг ёши пирӣ надорад. Беҳақӣ най. Чи ба имрӯз гирья кардем, чи ба имрӯз гирья кардем, чи ба имрӯз гирья кардем. Зиқ шудем, гирья кардам. Сайда гуфтен Тоҷикистон меом, зиндагӣ мекунам, дигар намерам Россия. Камтара қинам ғалтид. Омадам Тоҷикистон. Камтар қин дар иҷа зиндагӣ, расход айрӯи миллион. Агар дар Россия 10,000 да харид кунӣ, 2 ҳафта бихӯрӣ, дар иҷа 10,000 дар як рӯз ҳичие. Дар як рӯз 10,000 рубл, 1000 сомон пул нест. Ман намедонам дар иҷа одамо чӣ хел зиндагӣ мекунанд. Ба ами расходи ман, ба кори ман уже ами омадагим ай 29 май омадагӣ будам. Уже 1 миллиони ирисӣ ман расход кардам. 1 миллион. Дар иҷа зиндагӣ камтара қин. Миқа мехарӣ ҳичи маънӣ надорад. Ҳам қай мехарӣ, ҳар рӯз да мехӯриш. аз апаҷон ман видеои шуморо аввал тамошо мекардам. Шумо хело зани басабр ҳастен. Дар ӯ қишлоқ қатъи гӯсфандо қин набуд, қин буд. Кани зиндагии осон. ҳоле мегӯянд ки ами кори Фаберлик осонае, морам кор кунем. Кани кори осон. ҳама ҷуда меҳнат мекунӣ, то ҷон накани ҷонона кани меҳнат мекунӣ. Апаҷони қандам чӣ хелен шумо раҳмати калон. хиҷаби чнестян косметика ужас. хай ӯ гапи безебша намехонам. праздник ки рафтӣ макияж мекунӣ, хита хушрӯ мекунӣ. Ба праздник рафтам хма ранги мурдаҳо кунам, охи бе косметика безебрам. Хай ҷои праздник, дин рождения компания одам безеб намерава ку, правильно? Ида вообще косметика накардаги будам. Барои чӣ? Барои ки ҳамаи ҷо худоӣ рафтем. Бе ягон косметика гашта будам рӯзи ид. Хай одам праздник рафт, хича хушрӯ мекуна. Ҳама уҷа гуфтан вечерни платья пӯшен, хитона хушрӯ кунен биёен. Ва партнёри компания безеб мерава. Партнёри компания магарам хича хушрӯ куна бирава. ман чӣ қадр муштоқи дидори шумо ҳастам. маро аз пеш дилтиим кунед ки кора мустаҳкам кунам. бовар кунед, то шумо маро мебинед чанд вақт мегузарад. ами чӣ идея ки дар сартон меояд, ними ҳози агар ман бихоҳам ки ами дар бораи ами духӣ видео кунам, ман бояд ҳози бикунамаш. ҳози ман корома кунам, авқот кунам, кӯдакома сарошона бушумба бикунам. Намекунӣ, ами накадид намекунӣ. Чи идея ки оиди бизнес дар сартон меояд, сразу бикуненаш. Ту як тайнастян, раҳмат. Ти какой национальности? Я таджичка. Я только тут русская. Чи настя Анжеличка. У нас все тут таджики. Вы, по-моему, не понимаете. Лучше выходите из эфира. Салам алейкум, бонус Зинхубен. Алейкум салам, рахмат. Сайдаҷон беҳтарин звездочка наша. ҳазор раҳмати калон апай ирода. Миннатдорум. Салом апаҷон. Красавица буден. Раҳмати калон ай Азербайҷан. Ассалому алейкум.
Рухшона ба пеш гувен. Рухшона ба пеш. Мы тебя ждем. Бриллиантные звания-то, Рухшона джан, то конференция давай открой бриллианта. Шмо бехтаринен, апаҷон, раҳмати калон. Я таджичка, я родилась в Москве, так я знаю таджикский язык. Ну и хорошо, если когда знаете, это хорошо. Тогда почему говорите, что я русская, вижу таджичка? Сайдаҷон беҳтарин модар асти, раҳмати калон. Салом алейкум. Алейкум салом. Сайда, зинда боши аз Тольятти. Салом алейкум, раҳмати калон, Тольятти. Салом алейкум, Нағз, апаҷон. Чи ба дар видеотон гирия карден? Зиқ шиден? Ҳо, зиқ шидам. Кудако да куҷоҳан апа. Ина миҷа давидестиян ко бозошон намея эфирма телефон ма меҷимонан ис медаван, меҷимонан ус медаван. Кош ман бой мешудам, ай пеш мерафтам, шуморо медидам. Ана ми гаптон давзи ман як чиз омада сарам. Кош ман бой мешудам, шуморо ай пеш медидам гуфтагиян ко. Вақте ки ман дар қишлоқ зиндагӣ мекардам, мегуфтам эх худоҷон, я одами бой боша ки ман дар як оғул шатия ман зиндагӣ кунам. Ман шаб рӯз кор мекунам, пли квартиран метима, чтобы ман ай ҳами зулм, ай ҳами зиндагии сахт халос шавам. Фақат ҳами дуоро мекардам. Даже ман дар фикри хаёлам набуд ки ман соҳиби як хонане ду хона мешавам, соҳиби як мошине ду мошин мешавам, соҳиби як бизнеси беҳтарин мешавам. Даже дар фикри хаёлам набуд. Ина мегафи шуморо фақат орзу мекардам ки худои илоҳӣ нам ягон кас боша ки маро ҳами зиндагии сахт халос кунад. Лекин не, ҳамаш дар дасти худ монад. Мустафо обоз наброр. Муҳаммад бите телефонта Фотима да. Так, ҳайронам ки кош чӣ мехостам ҳамон намешава. Агар не ки чӣ нахондам охирша. Апаҷон, шумо аҳамият натиҳед. Дар ҳаққи морам дуо кунед. Худованд ҳаматона ҳар куҷое ҳастед нигаҳбонтон бишава, муваффақтон кунад. Самин главни. Салом алейкум созен хубен, апаҷони қандам. Ҳазор раҳмат. ҳаёти шумо чӣ гуна ҷавон аст? Чӣ? ҳаёти шумо чӣ гуна ҷавон аст? Салом апа, кӯдакотон куҷо шуд кати шуд навистиянд? Кӯдаком дар пешам, худо ба шукр. Дар бораи шум беҳад савол бисёра. Иншоаллоҳ ҳози ман тайёр нестам. Як муҳлат бигзара, ба ман ҳама саволои шумо да як чӣ мекунам, транслатсияи чиста оиди дуюм ҳаётам мекунам. Не ки ҳози не. ҳози ман ҳами конференсияҳо ма да одаваш кору борум бисёртаракай, оли барвақтаракай. Иншоаллоҳ як видеои беҳтарин мекунам ки ҳақиқӣ фақат айрӯи қонуну қоидааш, айрӯи шариат. Дар пешам Қуръон монда гап мезанам ки дуюм ҳаёти ман чӣ гуна сар шид, ки вайронаш кард, ки чӣ кор кард, ҳамаша гап мезанам. ҳози не. Як муҳлат бигзара, баъд обязательно мешава, барое ки ман аввал дар бораи худам, дар бораи ҳаётам гап задагиям. Оли мумкин 90% одамо дигар хел мефаҳманд, 10%шон дигар мефаҳманд. Чӣ хеле ки мегӯян як пода ҳамаро ҷазир мекунад, ҳаёти мадам ҳами хел шуда, ҳами як пода як одам ҳамаро ҷазир кард. Иншоаллоҳ вақту соаташ мебиёяд ки оиди шавҳарам ман барои шумо тамоми саволотонда ҷавоб диҳам. Дами момент намехоҳам дар ҳами бора гап задан. Бениҳоят монда шудам. Ҳамиқа мегӯм ки садқаи хубӣ кунад баъзе одаморо ки ҳамиқа хубит мерасида, як бор намекардай, ба дар намакдон туф мекардиян. Тамом. Бароям қа мегӯм ки ҳеҷ қати худтона наздик накунен, ҳеҷ қада боварам накунен. ҳамун як капе гирифтен дар фарзандотон, дар худтон расход кунен. Садақаи шумо мекунад баъзе одаморо. Так, зиндагии каса гап назанед. Ака ман ай аввал ки гап задагиям барои ҳамиқа кош ман пои равон медоштум, ман шуморо аз пеш медидам. Саидаҷон, иншоаллоҳ ҳамаш мешавад. Фақат шукрона кардан дар кордаи ҳаёти зиндагӣ. Ман ҳамиқа беҳисоб шукронаи Аллоҳи меҳрубон мекунам ки муҳтоҷ ба як кас нестам. нони як каса нахӯрдам, айшоти як кас нахӯрдам, айшоти як кас напаридам. Чӣ коре кардам? Ба меҳнати худам кардам, ба азоби худам кардам, ба сари қоқи худам кардам.
на айпили очам, на айпили апам, на айпили акам, на айпили як каси дига нахӯрдам, катагирам накардам. Чӣ коре кардам дар ҳаёти зиндагим? Хидм кардам. Баъзе одамое ки дар бораи ман гап мезананд, ой шу дуздидӣ, шу наме чӣ кор кардӣ. Эй кош, мегум ту дар бораи ман ҳечира намедонӣ, чӣ гап мезанӣ? Ҳамон мӯзае ки ман дар зиндагим пӯшидам, агар ту пӯшиш, почаҳот месӯзад. иншоаллоҳ ҳамаи ин саволот ҷавобҳои худшо надоранд, бо вақту соаташ. Ҳози вақту соаташ нестай. ҳози беҳад гружоним оиди ҳамин конференсия. иншоаллоҳ гузаронам дар бораи ин як суҳбати озод мекунем ҳамроҳи шумо. шух кардааст, хуб кардааст, дар пеши ҳеҷ ка оправдатам накунен, худтона бовар кунен, ин мардума нишон натиҳен. рост мегӯи апай Саида, хуб кунӣ як хелора чӣ хеле ки ҳастӣ ҳамо хел рав апа мада маҳқулми. Раҳмати калон. Пожалуйста, говорите по-русски. Но здесь все таджики. Ви одна русская, я не буду по-русски. Хоҳарҷон аҳамият натиҳен. Раҳмати калон апай Саида, мошаллоҳен шумо. Раҳмати калон шумо яктаен апаҷон. Миннатдор. Мара молодец кунед. Молодец. Миҷа часпонден ҳо дар рӯзи дин рождения компания миҷа часпондем. Так, мара молодец кунед, ҳаира хондум. Машаллоҳ апаҷон, беҳтарин суханҳо. Раҳмати калон. хушрӯ нафаҳмидам. Апаҷон кадоме мега шудуздак зидди қонуни Аллоҳ гап мезана. Аз Аллоҳ битарсанд. Хай меган ку шахсоне ки аз Аллоҳ наметарсанд, ай ҳамо битарс. Беҳад худонотарсорам бисёр будиян. Зиндаги вайронкунорам бисёр будиян. Ба Аллоҳ меспоримшона. Аллоҳ ҳаст, рӯзи қиёмат ҳаст. Он шахсе ки ба рӯзи қиёмат бовар надора, ӯ имон надора. Аммо одамое ки ҳамин кора мекунанд, ӯ ба рӯзи қиёмат бовар надоранд. шумо беҳтарин апай Саидаҷон, раҳмат. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Добрый день. Это правильные слова. Сейчас нету близкий человек вообще в мире. Все жестко с тобой обращаются. Я очень ваш влоги тоже из раньше посмотрела. Я вас знаю сама лично. Раҳмати калон ҳангома. шумо беҳтаринен. Раҳмати калон. Так. худо зиндагии дигарора вайрон мекунӣ. бахшиш шах расида боша. ман зиндагии ҳеҷ кара вайрон накардам. ман алҳамдулиллоҳ дар хонаи худам зиндагӣ дорам. аз хонаам берун набаромадам. Так, яхочи апаҷон ҳама вақт ба пеш. раҳмати калон. шумо беҳтарин апаҷон. раҳмати калон. шумо куҷо шиштен? Нафаҳмидам. хайна хела саволотонда ҷавоб додам. тамошобиномо до соат 6:30 бегаҳ шид. ман ҳамин духиякома барои шумо абзор мекунам. ва гудакакома мегирам, мерам парк. Бас статусора тамошо кунед. ирӯз парк мерам. Сначала в кафе пойдем. Почему кафе? Потому что мы голодные будем. Она ош бихӯр. Ош намехӯранд. Абети наҷумон устала бачам. Абети апам омада буд, як лайли ош овард, намехӯранд ош. Я хочу дошик. ҳарӯзи мерем туда якта ходок мехӯрем. О, другое дело. Духи адреналин. Ай компания Фаберлик. Артикулуш 3272. нигоҳ кунед чӣ хел флаконаш калне. Уже буш биромадам, қабои зур дора. ман нағз мебинам гудакои ман бачаи димангим духи бисёр мезанад. беҳад бӯи приятни дора. гарантияш кати харидорӣ кунед. гарантияш кати. ҳаматонда задания. ҳамин рӯз я духигӣ бихарен, барои шавҳаротона табрик кунед. ай духи сар мекунед. духтараке ки қатима кор мекунед. давайте ҳамамон анами духи адреналин барои шавҳаротон заказ кунед. ҳам қабуш зурай, бовар кунед. Адреналин маънош че?
маъное ки ба қувват метиҳад, ки адреналин. Артикулш 3272. Духи восьмой элемент. Духи ай ҳама хадавои компания и духи навинтаҳай адреналин. Кадомита дар кора да ватсап ма бинависен, скидка кати равонатон мекунам, доставка ҳама иҷо дорем. Дальше иш вай сильнее, иш камтар нежнее. Иш камтарак нежнее. Артикули восьмой элемент 3221. 3221. Восьмой элемент мужская духи. Ай и ҳастай шампун, гел, барои ришгирӣ, хафакш, комплект восим ҳаст. Шумо метонед ки комплектша заказ кунед. Духи номи чӣ боша? Коробкаша куҷо кардем? Коробкаи ами несте, Мустафо? Коробкаш. Посмотри. А вот нашла. Нашла, как нашла. Номшаку намедонам ба англиси чӣ навистагиай. Артикулш 3105. Инами коробкаш дар Россия нестай, нали чи? Агар набромада боша ами каталог, дар Тоҷикистон ай. Бӯи анор мекуна, анор. Бӯи анор. Ай дезодоранчам ҳастай. Гел для душашам ҳастай. Артикулш 3105. Духи конфетик. Ай ҳама духи хадавои арзонак доступни барои падарка, барои ҳама чиз. Артикулш 3301. Бо ай ҳама бӯи беҳтаринаш меган ай ҳамиай. Ай ҳами харидорш беҳад бисёрай. ҳазима мегум бӯи чӣ мекуна. Бӯи глакои савзаке ки нав да баҳор меброянд, ку дарахтои калонанд. Анам хеле бу мекунад. Ҳамаҷон бӯи духиши. Так, духи чия пуртужу ҳая? Духи пуртужуи майдаш. Копия бӯи ҳамун духи пуртужуи қимата мекунад. Фақат ки и буш 3 соат меиста, айва буш 1 рӯз меиста. Инам хеле бӯи и свежи. Беҳад бӯи зур мекунад. Анаи духиш намедонам чӣ навистагиай ба англиси. Артикулш 3330. Не хеле айрабни аҷоибакай. И бухи сладки будай. Бӯи малина мекуна. Духи сладки бӯи малина. Барои кӯдакако мешавад. Барои духтаракои маида. Инами қадар духи гирифтам, ростига. Барои кӯдако, барои худам. Духиёмона наовардаги будем. Як духи боша ки чи истабуш ҳастай 4000. Айнами калонаш да мошин май. Ҳоли бирам ай мошинам видео мекунам тона. Нестойки духиёш. Духиёи стойки қиматан. Духиёи ки 4-5 соат меистан арзонан. Так, Сайда салом. Бӯи духи чӣ халай? Бӯи хушрӯ. Мумкин шинос бошем. Эх, дои ҷони ман. Раҳмати калон барои ҳаматон, барои иштирок дар эфир. 822 нафар одам дар эфири ма. Я всех вас люблю. Ҳамаи шуморо дӯст медорам. Ҳаматонда боз иди қурбон муборак бошад. Кстати, як комплимент.
кадоми мара медидай ай телефон хел мекардай сайда пира, кадоми мара ай пеш мебина ва иқати ёшаки, ва иқати харобаки, хай и телефон ай одам дар видео дар сурат ҳар хела меояд. худо ба шукр оли ман пир нестам, ман нав 31-32 сола, ҳоли бигем ки ай 100 гулам як гулам нашкуфтай, худо ба шукр оли ман ёшам. барои амиқа кадоми мара ай пеш мебина меган ами якта директор мона пешвозгирӣ рафтем, ба пешвоз гирифтем, хай дидем ба сер сумкош рафта бериш ратш дорем, як духтарак хешошон омада мега ки амиш шумо да сайда чӣ мешани қамонанденша, мегу ма сайдаим бовар намекунам, мега шумо ёшен ку сайда пирай, ҳами гапа ҳама гуфт, иқада видео пир метови ай пеш иқа ёши, хай майли гуфтам анде да видео пир бутовум, зато ай пеш ма хушру бутовум, ай пеш ёш бутовум. телефон, видео, сурат одама ҳар хела мегирад. Раҳмати калон барои иштироктон дар эфири имрӯза. Саволотона бинависен, обязательно саволотонро ҷавоб медиҳем. Фаромӯш намекунем 7 июл соати 11 дар гостиницаи Хаят дуюмин конференсияи Саида Раҷабова баргузор мегардад. ҳамаи шуморо апау харои меҳрубон интизорум. фаромӯш намекунем барои шаҳри Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Мексика шахсоне ки директор мешаванд ё ки як звания восстановид мекунанд, як звания нав мегиранд, закриб мекунанд званияшона дар кадому шаҳрое ки такрор кардам, фақат заказушон ҳамин шаҳрҳо бошава. аз тарафи компанияи Фаберлик, давлати Египт тамошо бепл аз шоти компания мераванд. шанси худро ай даст натиҳен, гӯш кунен, бо диққат чӣ гуфтам, ҳоли бо отдельная видеороликча беҳтарин мешава. боиди ин оиди кор, заказ обязательно дар ватсапи ман бинависен, кадоме ки ранги ман муваффақ шудан мехоҳад, бага ки ман сайда ранги ту кор кардан мехоҳам, ранги худам кор кардана нишон медиҳам. фақат бе ягон отказ, ой мара мумкин нест, ай мара намешава, намешава, хеле ранги ман хоҳен, ранги ман кор мекунен. барои ҳаматон пешравӣ, муваффақият, ҳар куҷое ҳастен, худованд нигаҳбонтон боша, ҳама вақт сарбаланду хонаобод бошен, ҳама вақт хурсанд бошен, дар хонадони ҳар яки шумо хушбахтӣ, баракати Аллоҳ хоҳонум, худованд фарзандои ҳамаи мову шуморо хизматгорӣ дар роҳи ислом кунад. ҳар куҷое ки шумо ҳастен, худованд нигаҳбонтон бошад, ҳамаи бефарзандора худованд илоҳи нам соҳиби фарзанд бигардона, бебахтора соҳиби бахт бигардона, касалиёмона худованд шифои комил ато бигардона, касоне ки дар ҳабсхона ҳастанд илоҳи нам худованд озод шуд бигардона, ҳамаи мову шуморо ҷаннатулфирдавса насиб бигардона, ҳамаи моро ба зиёрати хонаи худаш боз ҳам насиб бигардона. на танҳо дар Фаберлик, дар куҷое ки кор мекунен, худованд илоҳи нам муваффақтон бигардона, беҳтарин зан, модар, хушбахтарин занҳои рӯи ҷаҳонтон бигардона. омин, аллоҳу акбар. то эфири оянда худованд нигаҳбонатон. ман шуморо дӯст медорам, дар ҳаққи марам шумо дуо кунен, ман дар ҳаққи ҳамаи шумо дуогӯ ҳастам, шуморам дар ҳаққи ман дуо кунен. апау харои меҳрубон, миннатдории бепоён ман ба ҳамаи шумо мерасонам. хайр.